мунтахаби ҷудои Тоҷикистон дар машқҳои дастаҷамъии байналмилалии навбатӣ ширкат дорад. Ин навбат зиёда аз 35 нафар узви дастаҳои ҷудои ҷавонон, мардон ва занони кишвар бо дастгирии роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар клуби Мории Иркутски Федератсияи Россия тамрин доранд. дар ин тамринҳо ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ, чемпионатҳои ҷаҳон, осиё ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз Русия, Муғулистон ва Қирғизистон иштирок намуда истодаанд. машқҳои мазкур ба хотири омодагӣ ба мусобиқаи ситораҳои ҷудо ё худ мастерс мебошад, ки аз 4 то 6 август дар шаҳри Будапешти Маҷористон доир мешавад. дар чорабинии муҳташами мастерс Тоҷикистонро дар вазни 66 килограмм Эмомалӣ Нуралӣ Обидҷебов, дар вазни 73 килограмм Беҳрӯз Хоҷазода, дар вазни 81 кило Сомон Маҳмадбеков, дар вазни 90 килограмм Комруншой Устопириён ва дар вазни ҷамъи 100 килограмм Темур Раҳимов намояндагӣ мекунанд. қаблан ҷудокорони мо дар машқҳои дастаҷамъии Улан-Батор иштирок карда буданд, ки ин бешак барои баланд бардоштани истеъдоду малака ва омодагии баданӣ ва фании варзишгарон мусоидат менамояд. машқҳои дастаҷамъӣ дар шаҳри Иркутски Федератсияи Россия бо иштироки беш аз 150 нафар то 18 июл идома мекунанд.